ассалому алайкум. Ба канали ман хуш омаден. имрӯзашта ман барои чашма чиғи равшан кардан гап заданиям. Инаи сурмара ба мара ай ҳаҷ оварданд. Худованд ҳар яктаи моро ба зиёратаи хонаи худованд насиб гардона. Аи сурма апау хоҳаро ҳам дар чашм шакидан савоба, ҳам чашмона равшан мекунад. Чашми одаме ҳаста ки мегӯянд хира мебинем. Фақат аями сурма карда гарден. И толка барои апау хоҳарон нестай. Метавонанд бародару додароям карда бинанд. низаметни карда бинанд барои чашми дард. Чашм дард мекунад, хушрӯ намебинад. равшан мекунад, чашм равшан мекунад. ҳамеша чашмотон рӯшан бошад, бино бошад. Ҳеҷ вақт аз чашмои худотон намонед. Якум худованд ҳар як банда шифо медиҳад. Ай мо ҳаракат, ай худованд баракат. Лайкро фаромӯш накунед. И подписатсия кунед канали мо. Дар видеои наво насиб кунад иншолло ай пешай. То видеои ояндара дар паноҳи Аллоҳ бошед.